салом ба ҳама дӯстон, мо дирӯз якҷоя бозиҳои плей-оффи клуби чемпионати ҷаҳонро тамошо кардем ва имрӯз мо на танҳо шарҳ медиҳем, балки фикрҳои шахсии худро ҳам мегӯям, чӣ дидем, чӣ надидем ва ҳама чизро росту равшан мегӯем бидуни ҳиссиёт ва танҳо бо фактҳо. Шумо метавонед баъд аз видео фикри худро дар комментария нависед. Агар хоҳед бозиҳои дигари чемпионати ҷаҳони байни клубҳоро низ дар якҷоягӣ тамошо кунед, пас ҳатман ба канали телеграми ман обуна шавед. Имшаб бозии Флуменсе бар зидди Интерро якҷоя мебинем ва албатта суби барвақт бо вақти Москав бозии Манчестер Сити бар зидди Ал-Ҳилол. Пагоҳ бошад навбати бозии калон Реал Мадрид бар зидди Ювентус. Ҳама инро мо дар эфири зиндаи ман дар телеграм тамошо мекунем, муҳокима мекунем, гап мезанем мисли дирӯз ва ҳамаи рӯзҳои гузашта. Ссилка ба телеграм канал дар описание ва дар комментария ин видео гузошта шудааст. Ман шуморо интизорам. Агар омодаед ва аллакай обуна шудаед, пас ба муҳокимаи бозиҳои дирӯза мегузарем. Пас аз як марҳилаи гурӯҳии пурқувват, Манчестер Сити имрӯз ҳамчун асостарин довталаб барои гирифтани унвони қаҳрамон дониста мешавад. Шогирдони Пеп Гвардиола сатҳи хеле баланд нишон доданд, вале оё тоҷро пӯшидан ҳоло барвақт нест? Аввалин рақиби шаҳриён дар плей-офф Ал-Ҳилол таҳти роҳбарии Симоне Инзаги хоҳад буд. Саудиё аллакай тавонистанд ҳама гуна интизориро тағйир диҳанд, вақте ки ба Реал муқовимати ҷиддӣ нишон доданд 1-1. Вале дар дигар бозиҳо онҳо вазнин бозӣ мекарданд. Оё қувваташон барои як қаҳрамонии дигар мерасад? Сити мавсими устувор надорад ва мухлисон одат карданд ки гоҳ-гоҳ ин даста метавонад ногаҳон лағжиш кунад, вале дар ин ҳолат эҳтимоли ин кор кам аст. Дастаи Гвардиола вақти кофӣ барои барқароршавӣ дошт. Ҳамаи бозингарони асосӣ аз ҷароҳат баргаштанд ва бозингарони нав низ барои тақвият даъват шуданд. Натиҷа зуд пайдо шуд. Пас аз бохт дар финали ҷоми Англия, Сити 5 бозии пайдарпайро бо ҳисоби умумии 18-3 бурд. Ал-Ҳилол дар бозии муқобили Реал ки пур аз ҷароҳатҳо ва дар марҳилаи таҷдид қарор дошт, бо таъсири ногаҳонӣ ҳамаро ҳайратзада кард. Вале ҳатто дар он бозӣ дастаи саудӣ фақат як тайм тавонист муқовимат нишон диҳад. Дар баробари Залсбург ва Пачука бошад, онҳо дигар он қадар таъсирбахш набуданд. Мо бовар дорем ки Сити пирӯз мешавад бо фарқи 2 гол ё бештар. Прогнози ман ғалабаи Ман-Сити бо фора -1.5 ва коэффициенти 1.94. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред, зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Агар касе беэҳтиромона дар бораи Интер Майами гап занад, хусусан баъди ҳамин бозӣ, ман ба ӯ тавсия медиҳам ки бозиро дубора тамошо кунад. Интер Майами ва Лионел Месси ниёз надоранд ки онҳоро аз ҳад зиёд ҳимоя кунем, лекин далелҳо ҳастанд ки бояд қабул шаванд. Баъди он 0-4 дар нимаи аввал ростӣ ба назар мерасид ки бозӣ метавонад бо ҳисоби 10-0 тамом шавад, лекин даста худро ҷамъ кард, тактикашро иваз кард ва кӯшиш кард ки дар нимаи дуюм дигар гол нахӯранд. Агар ба фарқи дастҳо нигоҳ кунем, ин дастаи Интер Майами хуб истодагарӣ кард. ПСЖ ҳоло як дастаи хеле хуб ва қавист. Луис Энрике як дастаи муназзам ва боақл ташкил кардааст. Онҳо на фақат хуб гол мезананд, балки пеш аз гол якҷоя бисёр хуб бозӣ мекунанд, пасо медиҳанд, ҷойҳоро мекушанд, ҳамдигароро меёбанд. Ин даста қавист ва ҳар як рақибро маҷбур мекунад ки эҳтиёткор бозӣ кунад. Бале, Интер Майами дар дифоъ заиф аст, лекин ПСЖ ба дигар дастҳои қавитар аз Интер ҳам ҳамин хел гол зада буд. Масалан 4-0 ба Атлетико ва 5-0 ба Интер дар финали Лигаи Чемпионҳо. Агар ҳаминро бинем, 0-4 аз ПСЖ гирифтан шикасти шадид нест, балки нишон медиҳад ки ПСЖ то куҷо қавӣ аст. Акнун ба рақамҳо назар мекунем. ПСЖ тӯбро бештар нигоҳ дошт, 67% бар муқобили 33% ба Интер. Онҳо 9 бор ба дарвоза задан, Интер 3 бор. ПСЖ 7 имкони хатарнок сохт, Интер 1 то. Ва ҳамин як имкониятро ки сохт? Лионел Месси. Аз 3 зарбаи дақиқ ба дарвоза 2 тоаш аз Месси буд. Агар касе саҳми ӯро нодида гирад, маъноаш ин аст ки ӯ бозиро надидааст. ҳатто дар синни 38 солагӣ Месси то ҳол як бозингари хатарнок аст. Масалан, Ламин Ямал ки бозингари ҷавон ва боистеъдод аст, вақте бо Нуно Мендеш бозӣ кард, ҳеҷ гоҳ ба пеш намерафт, тӯбро ба қафо медод. Лекин вақте тӯб дар назди Месси буд, дифоъгарони ПСЖ худ ба худ ба қафо медавиданд. Ин на афсона аст, ин ҳақиқат аст. Ва бозам як чиз, Месси фақат
барои ширкат кардан ба ин мусобиқа наомадааст. ӯ аввалин голи ҷаримавии мусобиқаро зад ва ҳамин гол буд ки Интер Майамиро ба плей-офф баровард. бе ҳамон гол шояд Интер бо ПСЖ намерасид. барои ҳамин агар касе фикр мекард ки натиҷа дигар хел мешавад, он кас хато мекард. ПСЖ ҳоло яке аз қавитарин дастаҳои дунё аст ва Интер Майами ҳоло наметавонад бо онҳо баробар рақобат кунад. фарқи сатҳи бозингарон ва дастаҳо маълум аст. ин бозии хуби ПСЖ натиҷаи омодагии ҷиддӣ ва сифати баланди бозингаронашон аст. ман аллакай гуфта будам ки мехоҳам ПСЖ дар ин мусобиқа бошад, чунки онҳо футболро хеле зебо ва замонавӣ бозӣ мекунанд. умед дорам ки онҳо ва Реал Мадрид то нимфинал мерасанд. он вақт бозии ПСЖ ва Реал як ҷанги ҷолиб мешавад. дар бораи Месси ва Нуно Мендеш мегӯянд ки Мендеш гӯё ӯро хомӯш кард, лекин ин рост нест. онҳо дар як ҷои майдон бозӣ намекарданд. Мендеш дар тарафи чап, Месси бештар дар марказ. Месси дар бозӣ ду бор Мендешро гузашт. шумо метавонед инро дар омори дриблинг бинед. барои ҳамин чунин гапҳо бештар аз эҳсосот аст, на аз таҳлил. Месси ҳатто дар як бозии душвор низ дар маркази ҳамаи чиз буд. ӯ имконият сохт, зарба зад, бозиро ба роҳ монд. ин на аз сабаби мухлис будан, балки аз рӯи таҳлили воқеӣ аст. ӯ то ҳол яке аз таъсирбахштарин бозингарон аст ва ин бозӣ инро исбот кард. муқоисакунӣ бо дигари ситораҳо мавзӯи дигар аст. вақте ки баъзе бозингарони номдор натавонистанд ҳатто дастаҳояшонро ба ин мусобиқа бароранд, Месси дастаашро то ба бозӣ бо ПСЖ овард. дигар ҳарфҳо танҳо гапанд, фактҳо дар майдонанд. пеш аз он ки дар бораи бозии байни Бавария ва Фламенго муфассал гап занам, бояд гуфт Фламенго офарин, офарин, офарин. рости ин бозӣ тамоман монанди дидори як клуби калон аз Аврупо бо як дастаи Бразилия набуд. ҳис мешуд ки ду клуби қавии аврупоӣ бо ҳам рӯбарӯ шуданд. бозӣ бисёр баробар гузашт. танҳо Бавария бозингарони босифаттар дошт. масалан, вақте ки дар дастаат ҳамлагаре мисли Харри Кейн ҳаст, ба ӯ зарур нест ки даҳҳо имконият дошта бошад. ӯ метавонад аз як лаҳза истифода барад ва тӯбро вориди дарвоза кунад. аз ӯ чиро бештар талаб кардан мумкин аст? чиз. ҳамин чизро мо бозингари дараҷаи ҷаҳонӣ меномем. бозингарони мисли Кейн, Холланд, Осимхен, Дёкереш ба онҳо фақат як ё ду имконият кофист ва онҳо тӯбро вориди дарвоза мекунанд. ин аст ҳамлагарони сатҳи олӣ. аммо баъзе клубҳо мераванд ва бозингарони миёнаро мисли Жоао Педро ё ин ки Лиам Делап мегиранд. баъд садо баланд мекунанд ки гӯё ҳамлагари беҳтаринро ёфтанд. хайр, бармегардем ба худи бозӣ. ин як бозии зебо буд байни Бавария ва Фламенго. агар бо омор нигоҳ кунем, мебинем ки рақобат хеле зич буд. Бавария 4 зарбаи дақиқ зад, Фламенго 3, яъне хеле наздик буданд. ҳатто Фламенго бештар тӯбро назорат мекард. Бавария камтар тӯбро дар даст дошт. бовар нокарданист. ҳамагии зарбаҳо Фламенго 12 зарба зад, Бавария 8. голҳои эҳтимолӣ Фламенго 1,37, Бавария 0,91. голҳои эҳтимолӣ ин аст бародарон ки яъне XG. агар намешуд ҳунари Харри Кейни бузург ва як хатои дифоъ ки Горецка аз он истифода бурд, Фламенго метавонист ғолиб шавад. шанси воқеӣ доштанд. ман хеле ба он тарзи бозие ки Фламенго нишон дод баҳои баланд медиҳам. онҳо наомаданд ки гӯянд ин Бавария аст, биёед дифоъ кунем. не, онҳо наистоданд, баромаданд ва бозии кушод карданд ба шакли баробар. ман мебароям, ту мебароӣ, ман мезанам, ту мезанӣ. ростӣ ман хеле ба ҳайрат омадам. 4 зарбаи кунҷӣ задам ва ин Бавария аст, қаҳрамони Бундеслига, яке аз клубҳои бузурги Аврупо. хулоса, эҳтиром ба Фламенго. аз аввал маълум буд ки Бавария ғолиб меояд, аммо ман фикр намекардам ки бозӣ ҳамин қадар баробар мешавад. ман фикр мекардам ки Бавария пурқувваттар нишон медиҳад, аммо Фламенго бо тарзи бозии худ дишаб ҳамаи чизро дигар кард. офарин ва албатта Бавариyaро ҳам табрик бояд гуфт. онҳо бозиро бурданд. ва ҳоло навбат ба бозии дигари ҷолиб. Бавария муқобили ПСЖ дар як чорфинал. ин бозӣ воқеан ҳаяҷоновар мешавад, барои он ки ҳоло Бавария дар ҳолати бисёр хуб қарор дорад. Харри Кейн пай дар пай гол мезанад. Мусиала аз ҷароҳат баргаштааст ва ман фикр мекунам ки ӯ дар он бозӣ ба ҳайати асосӣ мебарояд. дар павлояш Горецка, Кимих, Ҷонатан, онҳо ва акнун баъд аз те ПСЖ нигоҳ кунем, Дембеле низ аз ҷароҳат баргаштааст. ӯ низ шояд бозиро оғоз кунад. ҳамчунин бозингарони чун Дезире Дуэ, Хвича Кварацхелия, Витиния Баркала ҳастанд.
اوه این بازی خیلی شیرین می شود. اما اگر PSG تواند باور را با برتری بزرگ شکست دهد، یعنی 4-0 3-0 یا حتی 2-0، پس همه دستهای دیگر در این مسابقه از آنها میترسند. من جدی میگویم اگر PSG تواند با آسانی باور را مغلوب کند، فیفا میتواند همین حاضر جام جهان بین کلوب ها را با آنها دهد، چون باور واقعا خیلی خوب بازی میکند. آنها نشان دادند که در این مسابقه آمادگی بلند دارند و من میخوام ببینم که در آن بازی چی میشود. من دیگر طاقت انتظاری رو ندارم. شما چی برادران؟ با همین تمام، باید که ایجادکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتاریا و در کانال ابناش دار رو از یاد نبرید. با شما مثل وقتا محمد گیروف. های برادران، در پناه الله.